Исто, бача. Э, бача, исто. Э, исто, э, бача, охиш. Ой, территории ман, эй. Ҷавобгариш дар кардани ман, охи, э, бача. Ҷавобгариш дар кардани ман, территории ман, охи. Чӣ гап шуда? Садама шуда. Саҷафар! Биё иҷа! Чизи аст, чизи аст, чизи задагӣ аст. Чӣ задаст? Чӣ? Ана мехе ҷавоно. Мошина мехаретон? Ҳуҷҷати ронандагӣ надоретон, ана ба садамаи нохуш мешавад. Ана ба марг мешавад, фоҷиа мешавад. Ана ба гиря нола билетон дигар. Равитон ҷавоб мамотон. Дод нагӯ! Ин мошин аиҷа омадагӣ, ин аиҷа буромадагӣ, ин бадбахт задагӣ да, ин арӯ ягон 120, 130 омадагӣ да, ин ҳами хеле озод. Як бор бинем кучика. Чӣ хеле одами беақл. Оқибат ами бадмастӣ ё тесаркӣ ами хеле фоҷиа ба меора кун. Як оилаи дига мана фоҷиа, як оилаи дига ана бадбахтӣ. Салом алейкум. Салом алейкум. Чӣ гап ака? Ҳеҷ гап нест. Давр, давр, давр хона. Ака, як бор бинем, як соат чӣ мегӯм, нигоҳ кунем ака, намемонад бинем. Чӣ? Садама шудааст. Садама? Садама шуда. Ана хеле беэҳтиётӣ мекунанд, намедонанд, намефаҳманд ки мана як роҳгузар аст, одам мегузарад, як ҳайвон гузаштанаш мумкин, роҳгузар охи. Ака, акамаяму. Акамай! Акамай, ака, акамай, буням бубинам, акамай, акамай. Ала ми одами задагӣ. Ту дигар кор надорӣ, ака. Чӣ кор дорам, акамай намебинам, ака. Акамай. Ту ҳами ҳамаи ака гуфтан мегирӣ. Дав хонат бара. Не, акамай, виҷдони инсони ҳамеша акамай. Номи аке чӣ? Илҳом, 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 Илҳом. Аке чӣ кора? Мошин бизнесай. Ина бугӯ шашомедин додарашам, акамай, ака. Як бор акамай чеҳраша бинам. Шӯхӣ накун, рав, рав, рав. Акамай чӣ бина шӯхӣ мекунам, ака. Як боре ки бинам акам, ака. Майла, майла. Гиря накун. Бе акама бинам. Ракшо, ракшо пеш аке. Бача, бигӯ исто. Ҷигара бинам, ака. Дуро. Ҷигара бинам, охи, ҷигара бинам. Биё, биё. Монатон ҷигарбандаша бинад. Ҷигара бинам. Акеша бинад, ҷигарбандаша бинад. Ҷигара бинам. Ҷигарбандаша дидӣ? Акета дидӣ? Хараку. Ана Михел. Ҳама оромаи нигоҳ дошта, хона ба хона мерем. Ман мерам. Исто, иҷа биё. Исто. Ҳама оромаи нигоҳ дошта, хона ба хона мерем. Озод ҳама. Ту бошӣ ин ҷигарбандата, акета гирифта хона ба барги дар ҷо ду нафар.